салом дӯстон, аллакай аз мавсими трансфери зимистона 5 рӯз сипарӣ гардидааст ва дар ин муддат чанд гузариш расман ба қайд гирифта шуд. То ҳамин вақт трансфери Триппе аз Атлетико ба Ньюкасл муомилоте аз ҳама чашмрас ба ҳисоб меравад. ҳимоятгари тими мунтахаби Англия соли гузашта бо дастаи шаҳри Мадрид чемпион шуд ва дар ҳайати рамзии сол шомил гардид. Аммо ҳамин ки Атлетико ба буҳрон дучор омад, Триппе дум хода кард. Ҳамагӣ бо нархи 12,5 миллион евро ба даст овардани чунин футболбоз барои дастаи Ньюкасл хеле муфт аст ва агар 2-3 нафари дигар ҳамин тавр даъват карда шавад, дар Премер-лига боқӣ мондани ин даста кори мушкил нахоҳад буд. Премер-лигаи Англия дар нимаи дуюм боз ҳам ҷолиб мегардад. Футболбозони беҳтарин ба мамлакати футбол баргашта истоданд. То он вақте ки ин видео нашр мешавад, Филиппи Каутино ҳам шояд ба Премер-лига ояд. Дастаи Астон Вилла барои аренда гирифтани бозингаре ки дар берун аз Англия хеле азият кашид, наздик аст. Ба хотири Стивен Джерард футболбози бразилӣ дастаи назарногири Астон Вилларо интихоб кард. Онҳо як муддат бо ҳам бозӣ карданд ва Джерард ба чӣ кор қодир будани Коутро медонад. Мо ин хабарро пайгирӣ мекунем. Ҳоло бошад ба топ трансферҳое ки бояд амалӣ шавад, диққати шуморо ҷалб мекунем. Дӯстон, танаффуси зимистоно ба анҷом расид. Моро бошад топ рақобатҳое интизоранд. Дар Кубоки Англия Арсенал дар майдони худ Ливерпулро пешвоз мегирад. Милан рақобати мушкил бар зидди шогирдони Маурино мегузаронад. Дар бозии марказӣ бошад, Ювентус бо Наполи рақобат карда кӯшиш мекунад ки ғалаба намояд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид мехоҳад кори дастаи ПСЖ-ро осонтар кунад. Мадридиё дар равзанаи зимистонаи трансферӣ бо пешниҳоди нав ба дастаи шаҳри Париж муроҷиат мекунанд. Дар ин бора як агенти итолиёвӣ бо номи Бранкини гуфтааст. Тибқи маълумоти ӯ, Реал Мадрид ин навбат 50 миллион евро ба парижиё пешниҳод кардааст. Аз ин хабар бармеояд ки Реал Мадрид мехоҳад ҳам кори худ ва ҳам ҳамоандӯи парижиёро камтар намояд. Шумо худ фикр кунед, агар бозингаре мисли Мбаппе бепул равад, магар ин барои ПСЖ шармандагӣ намешавад? Наход дар Париж дар бораи имиҷи даста ҳеҷ фикру андешае намекунанд. Аллакай ҳамагон медонанд ки ҳанӯз тобистони соли гузашта Мбаппе мехост аз ПСЖ ба Мадрид равад. худи ҳамлагари 23 сола мехост ба парижиё кӯмак расонад, то онҳо аз фурӯхтанаш маблағ ба даст оранду дар андешаи ҷойгузини ӯ бошанд. Ба Мбаппе ҳам метавон сари таъзим фуруд овард. ӯ корпартоӣ накарду арзу шикояте набурд. ҳамон сатҳи баланди бозие ки дошт, дар ҳамон сатҳ бозии худро идома дод. Ягон маротиба дар ҷараёни мавсим бо дили нофорам ба майдон наомад. Дар ҳар бозӣ Мбаппе аз таҳти дил ҳунарнамоӣ карда бо ҷону дил бозӣ мекунад. Ҳамин аст ки натиҷаҳои ӯ ҳам аз Месси, аз коиноти дигар ва Неймари таърифӣ беҳтар аст. мавсими ҷориро маҳз ҳамлагари 22 сола барои ПСЖ наҷот дода истодааст, вагарна бо Месси бо як голаш дар 11 бозӣ ва Неймар ки муҳимтарин чиз барояш карнавалҳои Бразилия ва зодрӯзу хешу ақрабояш аст, ПСЖ айни ҳол дар куҷо қарор медошт? Суолест беҷавоб. Дар Париж бояд иқрор шаванд ки дигар қудрати дар ҳаяташон нигоҳ доштани Мбапперо надоранд. Тобистони соли гузашта аз фишангҳои гуногун истифода карда мешуд. Имсол илоҷи нест. Ё парижиё аз фурӯхтани Мбаппе маблағе ба даст меоранд ва ё Мбаппе тобистон бепул меравад. Мешавад ку шартномае ба имзо расонанд ки тибқи он Реал ба ПСЖ 50 миллионро барои харидори Мбаппе пардохт кунаду ӯ то охири мавсим дар дастаи шаҳри Париж монад. Хулоси гап, вариантҳои хуб вуҷуд доранд, танҳо сари онҳо бояд андеша кард. Акнун замоне фаро расидааст ки Месси ва Криштиано оҳиста-оҳиста ба гӯшаи фаромӯшӣ мераванд. Насли мо ки аксариятамон бо бозиҳо ва рақобати ҳамин ду нафар ба воя расидем, бояд ин чизро пай бурда хуб дарк кунем ки ин як чизи табиист. Зур меравад ва ба ҷояш як зури дигар меояд. Маҷалаи Элкуиб ҳайати рамзии солро тартиб дод. Ҳамагон бо тамошои ин ҳайат ҷоизадори туби тиллоро дар он наёфтанд. Ҳама Месси гуфта бозингари аргентиниро меҷустанд, аммо Лео дар он қарор надошт. Футболбозе ки беҳтарин бозингари сол шуд ва ҷоизаи асосии инфиродиро гирифт, ба ҳайати рамзии сол ворид намешавад. Ин хеле аҷиб аст, вале маҷала Элкуиб маҷалаи France Football нест. Он метавонад ба худ иҷоза диҳад то Мессиро дар қатори беҳтаринҳо намонад. Гузашта аз ин, Элкуиб мамлагари португалии Манчестер Юнайтед Криштиано Роналдуро ҳам арзандаи яке аз мавқеҳот дар ҳайати рамзӣ нашумурд.
На Месси, на Роналдо ба пиндошти ин маҷалла шоиста набуданд то дар қатори беҳтаринҳои сол бошанд. Пас он ҷо киҳо буданд? Дарвозабон Эдуард Менди, бозингарони хатти дифоъ Трент Александр-Арнолд, Рубен Диаш, Маркиньос ва Тео Эрнандес, нимҳоятгарони такягӯи Жоржино ва Нголо Канте, вингерон Муҳаммад Салоҳ ва Кевин Де Брюйне, ҳамлагарон Роберт Левандовски ва Карим Бензема. Гӯё ҳаятро Ралф Рангник интихоб карда бошад. Агар онҳоро дар майдон бинем, шакли ҷойгиршавӣ 4-2-2 хоҳад шуд ки айни ҳол Рангник дар Манчестер Юнайтед истифодааш мекунад. мухлисони футболи меҳан баронанд ки бояд як нафаре аз бозингарони тоҷик пайдо шавад то дар кишвари Русия футболро такон медиҳад. Нафаре ки шарафи футболи тоҷикро дар Русия арзанда ҳимоя кунад. Мо албатта бозингарони хуб дар дастаҳои Русия дорем, вале аксари онҳо дар дивизионҳои паст бозӣ мекунанд. умеди мухлисони футболи тоҷик ба ғунчаи наушкуфт Алиҷони Айнӣ зиёд аст. гузаришҳои мессиёна ва зарбаҳои салоҳонаи ӯ аллакай ба ҳар як фанати футболи мо маълум аст. бозиҳои зебояш боис барон шуданд ки ин ҷавон диққати чанд дастаи хориҷиро ба худ ҷалб намояд. яке аз дастаҳои пурнуфуздарини дорои структураи хуб дар Русия клуби Краснодар ба ҳисоб меравад. ин даста иштирокчии фаъоли мусобиқаҳои аврупоӣ мебошад. Алиҷони Айнӣ бо эҳтимоли зиёд маҳз шарафи ҳамин дастаро ҳимоя мекунад. бозингари мунтахаби Тоҷикистон айни ҳол дар дохили мамлакат қарор дорад. ӯ пас аз чанд рӯз ба Русия сафар хоҳад кард ва машқу тамринҳои худро бо дастаи Краснодар оғоз мекунад. то ин дам яке аз суолҳои маъмултарини мухлисони футболи меҳан ҳамин буд ки Алиҷон дар куҷост? Баъд аз чанд рӯз бо эҳтимоли зиёд мо ин бозингари бо маҳоратро дар академияи клуби Краснодар хоҳем дид. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.